салом тамошобинони азиз, дар суҳбати ман ҳастанд хуҷастаи Мирзовалӣ, яке аз маъруфтарин сарояндаҳои тоҷик. хуҷастаҷон, хуш омадед. Ташаккур, саломат ба чӣ коро машғул ҳастӣ имрӯзҳо? бо эҷодиётам. вақте ки ман дар бораи эҷодиёту фикр мекунам, қариб ҳар рӯз фикр мекунам, барои он ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар ҳама ҷо сурудҳои худат пахш мешавад, ман мебинам. Ман фақат дар бораи санъати опера фикр мекунам, ки мо чӣ қадар умедҳои калон доштем дар бораи хуҷастаи операсаро. Барои ҳамин мехоҳам дар бораи опера суҳбат кунем, ки роҳи ту чӣ гуна ба опера пайваст. умуман масалан як духтарчаи тоҷик аз куҷо медонист ки масалан сарояндаи опера мешавад? Шавқу завқ доштам ва аз ҷониби табиат, аз ҷониби худованд як садои қавӣ барои ман ато гардида буд. Баъдан вақте ки ман ба консерваторияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон падарам овард барои донишҷӯ шудан, худам сараввал жанри эстрадиро интихоб кардам, ки падарам на гуфт. Жанри опера. Манам ки пеши шодравон устод Бурҳон Муҳаммадқулов бурданд, ки ман дар дасти он кас тарбия ёфтам. Аммо сараввал гуфтанд, ки не танҳо дар жанри опера овозаш қавӣ аст, метавонад ки аз уҳдааш барояд. дар Милан ҳам таҳсил кардӣ баъдан? Бале, бале, бо супориши роҳбари давлат. ин чӣ гуна сурат гирифт ки масалан дар як чорабинии сатҳи давлатӣ соли 2013 дар ҷашни истиқлолият як ария сароидам бо забони итолиёвӣ. ҳамонҷо назари роҳбари давлат ба ман уфтод ва бисёр хушбахт будам, ки ҳамонҷо супориш доданд ба устод Адҳам Холиқов, ба вазорати фарҳанг, ки маро равон кунанд ба Милан. ман бисёр ҷолиб ки ҳамин бисёри сарояндаҳои опера забони италиёӣ намедонанд худошон, Бале. лекин арияҳо иҷро мекунанд. ин чӣ гуна азёд мекунед сурудоя? гоҳ ҳунармандон танҳо қори аз ёд мекунанд, чӣ тавре ки мегӯянд, вале ман вақте ки арияро мебинам, сараввал тарҷумаашро мебинам, ки ман бояд ҳамонро дарк кунам, бифаҳмам, баъдан ҳамонро мехонам. Ягон сурудро бо дигар забонҳо низ ман бо арманӣ сароидам, забони англисиро балад ҳастам, каме равон намегӯям, вале каме бо дигар забонҳое ки ман месароям, ман сараввал оҳангро, матнашро ташхис мекунам, баъдан месароям. умуман ҳамин опера бо санъати миллии тоҷикӣ, бо забони тоҷикӣ ҳамоҳанг ҳаст ё не? мо зиёд операҳои тоҷикӣ дорем. ман медонам бисёр дорем, ман тамошо мекунам, лекин умуман ҳамин хоси забони тоҷикӣ дар ҳамин мусиқии опера аз лиҳози касбӣ ҳамоҳанг ҷур ҳаст ё не? аз назари фикри манро агар хоҳед, ман бисёр саволи душвор, вале ман фикр мекунам бо ҳам забони хориҷӣ боз зиёд қулайтар аст. Вале мо зиёд операи хуб дорем, чунки ман гӯш мекунам, тамошо мекунам. хос сарои дига ҳасти арияҳои тоҷикӣ? Бале, ҳатман, чаро не. имрӯз операи тоҷика киҳо пеш мебаранд? зиёд аст ҳунармандои театри касбӣ. аз ҷавонҳо Амирҷон Рӯзиев зиёд месарояд, ман ҳам месароям. Шоҳрух, оне ки дар Итолиё таҳсил мекунад, Шарофат Усмонова, Мунзифа Исоева зиёданд. барои чӣ дар театри академӣ фаъолият давом надодӣ? барои он ки ман ғайр аз жанри опера боз дигар жанрҳоро низ сароидам ва зиёд вақтам дар сафарҳоям мегузарад, дар чорабиниҳоям. барои ҳамин дар театр кор кардан хеле вақт лозим аст, ки бояд ҳамон ҷо аз сар то бегоҳ бошӣ, вале ман айни ҳол хеле вақт надорам. агар даъват кунанд ягон спектакли конкрет? бале, ман агар барои ягон спектакле ки ҳаст, барои ҳамон метавонам равам ва ҳамон спектаклеро иҷро кунам. бубин ман тоҷиб медонам сарояндаҳои опера ҳар рӯз як соати муайян ҳаст ки машқ мекунанд, аз саҳар то рӯзи то охири рӯз машқ мекунанд. худат ки масалан аз театр дур, ин ба овоза зарар намерасонад, халал намерасонад? на, ман ки ҳар рӯз суруд месароям, ин худаш як машқ аст. бале, мо гурӯҳи зинда дорем, иҷро мекунем, на кам аз дар як ҳафта 3 бор машқи овоз дорем. бубин ман дар бораи опера, дар бораи Милан рафтан инчо суҳбат кардему. аз суҳбатҳои пештара як чизе ёдам омад, ки аслан худат зодаи Душанбе не? таҳсил дар мактаби, дар консерватория, дар
душвор набуд масалан аз дигар ноҳия омода рафтан? ман бо медонам то ҷое ки оилаи шумо оилае ки модаратон танҳо шумо ба вой мерасонду маро худи падарам аз Фархор аст, модарам аз Ҳисор, вале мо дар ноҳияи шаҳри нав ба вой расидем, дар боғистони ноҳияи шаҳри нав. худам дар Ҳисор таваллуд шудам. вақте ки ман барои таҳсил ба Душанбе омадам, он вақт мо дар Турсунзода зиндагӣ мекардем. ман зиёд мактабҳои миёнаро хондам. ман чӣ тавре ки ман гоҳ вақт мебинам ки мисол шахсиятҳо дар як мактаб аз синфи 1 то 11 хондаанду ҳамаи ҳамсинфҳо ҷамъ мешаванд. ман ягон ҳамсинфамро ба ёд хуб надорам, барое ки дар як мактаб 2 сол хондам, дар як мактаб. хоб зиндагӣ аст, ҳамин тавр буд. вале кӯчкӯчи сабабаш чи аз ин ноҳия ба ин ноҳия? ман фикр мекунам зиндагӣ. бо радиуси водии Ҳисор фақат. барое ки мо хурдиамон ҳамвақт бо модар гузашт. он ҷудошавии волидайну ин чизо буд. барои мо бо модар мондем ва маҷбур будем. бале дар чанд солагӣ шумо оилатон ман синфи 8 будам, 15 сола будам. калон будед? 15 сол пеш. барои чӣ Турсунзода кӯчидетон? дар шаҳри нав? аз шаҳри нав наздиктар буд. мо ки майдатар будем, тасмимро модар мегирифт. барои ҳамин дар Турсунзода гирифтанд, хона хариданд. баъдан баъд аз вақте ки мо донишҷӯ шудем, фарзандон, баъд аз чанд сол боз ба Душанбе кӯчидем. айни ҳол дар ин ҷо зиндагӣ. модар дар Турсунзода чӣ кор мекарданд? муаллима буданд. ҳама вақт муаллима буданд. дар шаҳри нав директори мактаби рақами 10 буданд. модари ман муаллимаи забони рус ва адабиёти рус. медонам ҳозир дар донишгоҳи забонҳо. бале. дар бораи модаратон бисёр мегӯед, ба ҳам модаратонро мешиносам, ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр ҳастанд қидди шумо ҳамро. лекин дар бораи падаратон камтар. падар чӣ кора ҳастанд, кӣ ҳастанд? умуман ҳозир иртибот ҳаст ё не? иртибот дорем, вале зиндагиву наздикӣ бо оилаи модарам аст. падарам касбашон ин хаёт ҳастанд, устои костюмбрюк. ва боз як майл барои актёрӣ доранд ва муддати якчанд сол дар Мосфилм кор мекарданд, фаъолият мекарданд ва дар чанд нақшҳо дар филмҳои он тараф низ бозӣ карданд, нақш офариданд. ҳозир дар куҷое ҳастанд, чӣ кора ҳастанд? айни ҳол ҳозир дар Тоҷикистон ҳастанд, омаданд, муддати якчанд моҳ шуд, ҳамин ҷо ҳастанд. робитаатон ҳаст? бале. умуман хуҷаста як чиз, ҳамин вақте ки оила вайрон мешавад, ба рӯҳияи фарзандо, махсусан ба духтарбача чӣ таъсир мегузорад ҳамин? хеле таъсири калон аст. ин волидайн ку ҷудо мешавад, фарзанд ку айб надорад, оле психика қавӣ нест, барои ҳамин мешавад ки хоб намерасад, як баъд қавли забони рус мешавад, внимание аз тарафи падар. бояд ҳамин оилаи солим бошад ва барои ҳамин падару модаре ки фарзанд ба дунё меоранд, бояд сараввал фикри фарзандонро кунанд. баъдан бубин вақте ки ба эстрада роҳ ёфтӣ, ман медонам ки эстрада хеле душвортар, инҷа ба мавқеъ ёфтан, роҳ ёфтан хеле душвор. лекин мегӯянд ки аз ҷониби вақте ба эстрада ҳунарманд машғул мешавад, махсусан ҳунарманди духтар, ҳунарманди зан, табъиз, дискриминатсия аз ҷониби мардҳо зиёд мешавад. буд ҳамин хел ҳолат дар ҳаёти иҷодии худат? яъне чӣ? яъне масалан ягон одамҳои таъсиргузор дар эстрада пешниҳоди масалан ҳамзистӣ мекунанд, пешниҳоди издивоҷ мекунанд. ин чизо ҳама вақт аст. хоб зан ки ба саҳна баровад, зан ки зебо шуд, мешавад ин чизо, вале ин аз характери инсон вобаста аст. мешавад ки масалан ҳама инсонҳо бар роҳ натиҳанд одама барои он ки масалан рад мекунад, ин ҳамин хел ҳолатҳо ҳаст? не, барои ман нашудааст ин хел ҳолатҳо. масалан худат шабнишиниҳо мераям, масалан ҳозир аллакай тӯйҳо, маъракаҳо, ягон мардҳои пулдор, масалан таъсиргузор, сарватманд, вақте ки пешниҳод медиҳӣ масалан мекунанд, чӣ гуна рад мекунед? Культурно. Культурно это так. ҳамин хеле мекунам ки на онҳо хафа шаванд, на сих сӯзад, на кабоб. барои он ки намедонам чӣ гӯям. рад мекунам, вале як намуд раде мекунам ки хафа накунам ҷониби муқобилро. умуман дар бораи ҳамин эстрада назари мардум ҳархеле ва ҳарфҳои зиёдам ҳаст.
مثلا هر یک هنرمند زنی جوانه و این میبندن میگن که مثلا وای اویله این یا مثلا با این میگردد با این عموما هم خیلی گپ حرفا زیاد عموما فضای همین استرادا میتونن میگی فضای تازه باشد هم خیلی راه یافتن به استرادا بود ممکن میشود از خود انسان وابسته است باید این اطرافیاتی که تو برای خودت انتخاب میکنی همون یکچین باشد و دوستهای درست در بریتون باشن ببین در استراد حاضره ما چی مهمتر برای اون که هنرمند موفق شود استعداد مهم زیبا بودن مهم یا پول مهم چون که حاضر پول هم خیلی فاکتور مهم رول بازی میکنه من فکر میکنم سراول مبلغ پول مهم استعداد کو یکم است اون هنرمندی که استعداد دارد اون چطوری باشد نباشد دیر یا زود میبراید به صحنه ولی مبلغ نیست یک چیزی لازمی است در استرادا برای اینکه هر یک سرود و ویدیو کلیپ و این چیزایی که تو انتخاب میکنی سر و لباس این مبلغ طلب میکنن و خود صحنه زیبایی رو میطلبد هر سه به یگان چیزی نمیشود هر سهش باید باشد بله انا نکنه که حاضر هنرمندای جوان بسیارتر طریق اینترنت مثلا مشهور میشن خیلی زیاد هستن لیکن اکثر هنرمندای همین که در اینترنت هستن از جانب مردم متخصص انتخاب میشن که سرودهای پست میخونن سرودهای کم مضمون میخونن عموما به همین استرادایی که در داخل اینترنت هست چی نظر داری گوش میکنی همین سرودهای و همین چیزا خواهی نخواهی گاه وقتی که لیستایت میکنی از پیشت میبراین بسیار جگرخون میشوم بسیار جگرخون میشوم ولی خیلی چیکار کرد مثل یک جنگل است برای چی توجه مردم به همین گونه سرودها بسیارتر بعضیش میلیون پرسموتر از میلیون زیاد بعضیش میگذارد توجه چی با زیاد همین ها با شاید از حساب مدنیت خودی همون باشد من نمیدونم من اهمیت دادم من همین چیز رو اهمیت دادم که چقدر که منطق پست باشد مضمون چقدر که یگان شوخی و یگان کارهای بی‌معنی کنی همین قدر باز زیادتر تو پرسموتر میگیری و همین چیزا نمیدونم من هم نیز جواب ندارم به این سوال بله بسیار بدبختی است عموما خجسته برای چی استرادا با اومدی خودت هنرمندی اکادمی استرادا با اومدی خودت من اپرا رو ترک نکردم استرادا سرودهای فولکلوری رو من برای این که میخونم که به مردم بسیار نزدیک است تیز به جگر میزند و بازم برای پیش بردن زندگی متاسفانه خب مکتب خود تئاتر اپرا نمیشود زندگیت رو خوب پیش بردن معاش هنرمندی اپرا کم درآمدشون معاششون برای زندگی شاید رسد ولی برای ایجاد کردن شما خودتون میدونید که چقدر مبلغ طلب میکند این چیزا برای همین به قول تخمین یک سرانده اپرا در تاجتون چند سوم میگیرد اگر مثلا در تئاتر اکادمی کار کند اگر من فکر میکنم اگر یک چند ستافکه باشد و از سحر تا بگو شاید همین زیاد 2000 سوم شاید 2,500 به فکرم 2,500 ها شاید یا 1,500 نمیدونم من خودت از تئاتر اپرا برای چند سوم میگرفتی معاش من یک ستافکه کم بود برای همین اونقدر مقدار مبلغ زیادی نبود من برای که هم دانشجو بودم باید برای دیپلمم رو گرفتن همچون که کار میکردم ببین حاضر تویگردی هم میکنی گاهی میروم بله تبریکات میروم یک مدتی به واسطه تویگردی میکنی؟ به واسطه تویگردی میکنی؟ توی نه نکردم زیادتر چرابینیان بیرون از تاجیکستان هستند خب محفل ها هستند بله میروم عموما همین تویگردی صفت هنری حافظ بلند میکند یا که خلل میرساند؟ نه من فکر نکنم که خلل رساند این یک نمود دریافت کردن مبلغ شاید و خوشی مردم با خوشی مردم همشریک شدن یگان ضرری نمیرساند ببین خودت در ابتدای فعالیت هنریت از بازخوانی چند سرودهای استرادای سالهای 70 80 و حتی 60 سر کردی و اون سرودها خیلی زیاد معروفیت پیدا کردن سبب چیست که این سرودهای استرادای سالهای 60 70 کهنه نمیشن تا امروز اکتوال نمیمونن
шояд ҳамон оҳангсозо беҳтарин оҳангсозо буданд ки ҳамин хел оҳангҳои беҳтаринро барои ҳунармандо пешниҳод мекарданд. ҳозир чӣ ба ин хелин сурудҳои масалан умрдароз офарида намешаванд? ҳастанд вале каманд. умуман суруди нағз чӣ хуҷаст? Суруди нағза масалан чӣ аст? ба фаҳмиши ҳар кас ҳар хел аст. ба фаҳмиши хуҷаста? ба фаҳмиши хуҷаста ин бояд сараввал оҳанге бошад ки дар дили одам нишинад ва барои ман зиёд зарур аст ки матни қавӣ бошад, мазмуни баланд бошад. Соддаро дӯст намедорам. худат соддаро дӯст намедорӣ, лекин мардум чӣ гуна қабул мекунад оҳанги баланда, мазмуни баланда? ман зиёд аҳамият додам ҳамин сурудое ки чи аст мантиқаш баланд аст, зиёдтар ҳамон шахсиятҳое ки аз 30-40 боло ҳастанд онҳо зиёд хушрӯ гӯш мекунанд, вале барои ҷавонҳо каме як чизи соддатар лозим ки ҳамин тавр. умуман ҳозир оҳангсозои нағзи тоҷикистон ки бо киҳо ҳамкорӣ дорӣ? Киҳо? Зиёданд оҳангсозо, вале ман ҳамкорӣ дорам зиёдтар бо Тобиш Ҳилолӣ. Бо Тобиш Ҳилолӣ, бо як оҳангсози дигар ҳастанд, Даврон Раҳматзод, вале ман бо он кас ҳамкорӣ накардам. Як оҳангашонро сароидам барои як филм, вале то ҳол бо он кас шинос нестам ва зиёдтар бо ҳамон Тобиш Ҳилолӣ ҳамкорӣ дорам. ҳамин эстрадаи муосир, замони муосир ҳамеша бирӯз бояд санъат як барои пешрафтани фикри инсонҳо ҳам такон диҳад, гӯё инсонҳои тарбия кунад, такон кунад. Чӣ гуна сурудҳо бояд офарида шавад ки ҳамин такон диҳад, пеш барад мардума фикраша, ки аз ҳамон эстрадаи кӯчагӣ, аз сурудҳои кӯчагӣ мардум оҳиста оҳиста бояд ки пеш равад ку? Бале. Чӣ гуна сурудҳо дар кор ҳамеша бирӯз ба? зиёдтар ман фикр мекунам сурудҳое ки аз таърих, оин, аз ин чизо гӯяд ва матни паст набошад, масхарабозӣ набошад. Ман ҳамин чизоро мебинам асабӣ мешавам. Рост дига. аз таъриху оин гуфтӣ, як суруди бисёр аҷиба месарои ман ориёиам. Бале, ориёӣ. хеле суруди машҳур ҳам ҳаст, аз забони худо хеле машҳур шуд. Бале. гарчанде ки дар ватани худашам бояд машҳур бошад, як хонуми хонум Мариам сароида. Мариама аз Эрони табори амрико сароидагӣ ҳаст. оҳанги Масъуди Сипанд. Бале, бале. бо Масъуди Сипанд вод нахӯрдӣ? Бале, вохӯрдам соли 2015. ман ба тамошобино бояд гӯям ки Масъуди Сипанд ин узви мушовараи Тоҷикистон буданд, чандин сол дӯсти мо буданд, худо раҳмат кунад, соли гузашта қазо карданд. бисёр ошиқи Тоҷикистон буданд, хеле зиёда ошиқи Тоҷикистон буданд. умуман ҳамин суруд хеле суруди маъруф шуд. Чӣ гуна интихоб шуд ҳамин суруду, чӣ гуна иҷро шуд ва идеяш? худам аз ҳамон даврае ки дар мактаб мехондам, дар ҳар бустону квнҳо вақте маро мегуфтанд тақлид кун, ман фақат дар қисми иҷодӣ чӣ будам, месароидам ҳамин сурудро беҳад зиёд дӯст медоштам ва дар яке аз чороибиниҳо, чороибиниҳои сатҳи давлатӣ супориш шуд ки ҳамин оҳангро хуҷаста сароед. ва ман сароидам, бо лаҳни тоҷикӣ сароидам. хубам шуд. чанд вақт пеш дар суҳбати мо ҳамин Мадина буд Ағназарова, як сарояндае ки шумо якҷоя чанд кори муштараки хеле ҳағзам кардетон, дар бораи оғози шиносоитону корҳотон бо Мадина ман аз Мадина пурсидам. лекин акнун аз худат мепурсам ки чӣ ба ҳозирҳо якҷоя дуеда месароед, сурудҳои нав намекунедтон? 5 сароидем. 5 сароидем. خب ما هنرمندای جدا هستیم، اون با کار و فعالیت خودش زیاد این سوالات در سایت‌های اجتماعی نیست سوال میشود شما دوست نیستین دیگر شما جنگ کردید. نه، ما تا حال دوستای نزدیک هستیم، ولی عین حال هر کس با ایجادیات خودش مشغول است. روزی رسد که بازم سالهای نزدیک الهاممون پیدا شد، بازم یگان چیز میکنیم، یک کمی از ما استراحت کنید، بازم همون یگان سرودی خوب که افتیم حتما میکنیم. 5 سرود سراینیم، خیلی زیاد است. خلاص اصلا خودت چه سرود انتخاب میکنی؟ مثلا چگونه میشد که میگی همین سرودی خوجسته؟ خودت چگونه انتخاب میکنی؟ من وقتی که پیش آهنگساز میروم میگم برار چی داری؟ یک تاش دو تاش کدومش که در دلم نشست. بسیار میگویند که همین سرود را انتخاب کنی که من یک کمبودی دارم که همون سرود را انتخاب میکنم که به خودم پسند است، برای که
ман фикр мекунам бо пӯсту устухон мусиқӣ дар зиндагии ман дар вуҷуди ман ҳаст. барои ҳамин агар оҳанг ба ман писанд нашавад ман наметавонам онро сарой диҳам. барои ҳамин худам интихоб мекунам он вақте ки ба дилам нишаст ва шояд ба ягон лаҳзаҳои зиндагиам тааллуқ дошта бошад матнаш месароям аст. шабакаи иҷтимоӣ гуфтию, шабакаҳои иҷтимоӣ хеле худат фаъол. ман мебинам ки ҳатто историҳои худат 10 та 11 та 12 та 15 та пайдарҳам история мекунам. чӣ кор мекунӣ худар дар шабакаҳои иҷтимоӣ? хуб зиндагиамро ба шунавандагонам нишон медиҳам. ба саволҳоша ҷавоб медиҳӣ? ман мебинам ки ин хел мешавад саволҳо медиҳам, ҷавоб медиҳам, аз зиндагиамро нишон медиҳам, куҷо рафтам, чӣ кор кардам. бибин, ман зиндагиатро нишон медиҳам. ман гоҳо нигоҳ мекунам ки дар шабакаи иҷтимоӣ соати 12 шаб ё яки шаб қурутоб карда хӯрдосию дар ҳамун шаби дер хӯрок хӯрдосию. умуман ҳунармандо ба фигурашон хеле зиёд диққат метиҳам. не ки соати 12 шаб қурутоб хӯрдан хай аз рӯи инсоф нехиёл мекунам. бисёр бомазза хӯрак ҳастам. хай гоҳ вақт мешавад хеле ҳавасат мекунад. баъд ман бисёр худатон медонед одам меҳмондӯст ҳастам ва ҷамъ мекунам дӯсторо ягон чиз тайёр мекунам. бисёр қурутобҳои нағз мекунам. бибин, бисёр историyaҳое ки охиро мебинам, чанд вақт пештар рӯзҳои гармӣ албатта аз ҳавлӣ мемонӣ. аз ҳавлӣ якадом ҳавлӣ мемонӣ. ҳавлӣ аз худат аст? на, ман оли ҳавлӣ надорам. аз кадом бӯстонсаро мемонӣ? аз кадом ҳавлӣ? хай бале. баба фикр кардам ки бӯстонсаро харидӣ, ман ҷиғ не шумо якум мебиёед. не оли айни ҳол бисёр мехоҳам як ҳавлича дошта бошам, вале то ҳол надорам, иншолло. умуман ҳамин ҳаёти рӯзмарраи як ҳунарманда ба мухлисош нишон додан чӣ зарур? ҳамин сахт зарур? оё зарур ҳамин ё не? зарур ман фикр мекунам, вале зиёд одамон, блогерон, ҳунармандон фақат як чизҳои хубашро нишон медиҳад, ҷойда ки зебоӣ аст, ҷойда чиз. барои ман фарқаш нест, ман метавонам субҳ бихезам аз хоб, дастуроямро пӯшам, худамро сабт кунам, нишон диҳам, як субҳ ба хайр гӯям. ҳатто гурбата мемонӣ, ман мебинам. гурба, да. бева инстаграм ман намешавад, бегурбачаам намешавад, бале. бубин, як ин савол албатта кимчи хеле саволи нағз не, лекин ҳамкорам пушдар гуфтанд ки пеш аз заромдан ки ҳамин саволати якадомаш худат ба сахт ошиқ афташ хуҷаста шавҳар дорад ё кайф мекунад шавҳар? надорам, ҳам зиёд аз ҳамин савол мешавад, надорам. намедонам кайф мекунам. чизе ки дар пешониам бошад, сердце у меня тоже свободно. бубин, ҳамин одами сазовори хуҷаста чӣ хел одам бай? намедонам, ҳамоне ки дил ба дилам наздик шавад. ман бисёр як ба забони русӣ гӯям, я человек эмоций. барои ман бисёр зарур аст ки ман як чиз эҳсос кунам нисбати инсон. сараввал бояд инсон инсони ҷиддӣ бошад. я ҳавли варзо бахарад ба инаш аз ҳиммати худаш. умуман ҳамин аз пушти ҳунари сарояндагӣ чӣ чизи арзишманд харидӣ то ҳамин рӯза? хона харидӣ, мошин харидӣ, чӣ харидӣ? як хона харидам ва мошин дорам, шукр. барои ҳамин не, чунки ин заҳмати тоқатфарсо ҳамарӯза як 10 сол аст дар рӯи саҳна ҳастам. 10 сол аст. барои ҳамин пурсидам, чунки бисёр ҳунармандо ба ҳар ҳол ҳозир аз Тоҷикистон берун аллакай чиз харидосанд. не хеле надорам, як хона дорам. хонаи алоҳида дорам. бубин, хуҷаст як савол метиҳам, ман савол бояд қабла медодам, фаромӯш кардам. дар бораи модарат бисёр ба меҳру муҳаббат ҳарф мезанӣ. ман медонам ки модаратам бисёр дӯст медорӣ. умуман заҳматҳое ки модарат барои худату барои калон кардани хоҳароту додарот кашидан, чӣ гуна ба эвазаш чӣ кор кардӣ барои модарат? масалан, ба эвази подошти заҳматҳошон истироҳатҳо бурдимӣ, хона харидӣ барои он касми, чӣ кор кардӣ ба эвазаш? он корҳое ки модарам барои мо кардааст, моро ҳеҷ вақт баргардонда наметавонем бо ягон чиз, мол. вале хона доранд, кардаем, хонаам кардем, зиндагиашон тинҷ ҳастанд. кор ҳам мегӯям накунаду, лекин зане аст ки
аз ҳамон ҷавониаш кор кардааст. Бояд ҳар як инсон кор кунад. Ин барои мо бисёр одат шудагиаст ки дар Тоҷикистон зан аз баъди 50-солагӣ пир мешавад, бояд хона нишинад. Не, дар дигар давлатҳо бинед занҳо 80-90 солан кор мекунанд. Одам ки кор кард, як зиндагиаш як маъние пайдо мешавад. Барои кор барои худаш мекунад. ҳар сол истироҳат мебарам шаҳр. То острови Малдиви бурдагиам аст. мебарам ҳар сол ягон ҷо истироҳат мебарам. чанд вақт пешам як суҳбат карда будем дар ҳамин бора. ман худам гуфта будам ки ҳамин ҳунармандои эстраде ки ман нигоҳ мекунам, ҳама афтошон як хел шудаги ҳозир. шаклу шамоили ҳама як хел. худат ҳамин эҳсос мекунӣ ё не? фақат худат ба ҳар ҳол дигар хел. баъд мегӯед эҳсос намекунам. мекунам. ман фикр мекунам як мейкап чӣ мегӯянд? ороише ки мекунанд. ҳама як хел ҳастанд. дар чорабиниҳо мекунем, ҳама як хел мешавем, вале зиёдаш ҷарроҳӣ аст ба фикрам. медонам. шояд аз як ҷарроҳ меғалтанд ҳамашон бечораҳо. Не, аково ман фикр мекунам ин як муде ки ҳозир айни ҳол ҳаст. Ба ҳамин чиз пайравӣ мекунанд. ин ҳар як кас аз шахсияти худаш вобаста аст. намедонам, ман сараввал ман аз як укол метарсам. рӯз ба чӣ укол кардагӣ? ягон ман ба шумо ростӣ мегӯям, қасам. ман то ҳол ягон шояд занон дар ҳоли ман биханданд, ман то ҳол ягон бор косметология рафтагӣ нестам. ман ягон чиз барои рӯи худам кунам, чизои домашних условиях мекунам. метарсам аз ин чиз. чӣ тавр будам ки аз як укол дард меомад, боз як ҷои дигарашро канаду даромад сихаду. непонимаю. намедонам. аслан барои бисёр ҳунармандои ҷавонам ҳамин чиз лозим не. худошонам ҳамту ки мешинохтам қаблан зебо буданд, ҳеҷ мушкил надорад, лекин ба ҳар ҳол ҳама якхела шудаги ҳозир. ҳамин суолро ба ман зиёд метиҳанд. баъд бисёр дар сатҳои иҷтимоиам мегӯянд, чаро намекунӣ ҷарроҳӣ? сараввал бисёр кордор ба бинияам мешаванд. чаро ҷарроҳӣ намекунӣ? ту дар саҳна ҳастӣ. ман вақте ки дар оина худамро мебинам, ман худро ҳамин чӣ хеле ки ҳастам хеле дӯст медорам. аз ҳама боз як ҷои дӯст доштаи ман бинии ман аст. я считаю это своей изюминкой. поэтому ман фикр мекунам бояд комплекс инсон надошта бошад ва чӣ тавре ки худованд офаридааст касро одам қабул кунӣ, худро дӯст дорӣ. ҳай намедонам, бо ҳар кас бо кори худаш. я не осуждаю. бубин хуҷаста дар як консерти кӯчаки худат дар консерватория будам ман як маротиба. ин кадом солҳои давраҳои дақиёнус буд инам. як 15 сол пеш. кай консерти солни алоҳидаи худата баргузор мекунӣ? ҳамин сол худо хоҳад ҳамин сол бояд гузаронем. як консерти зинда бо иҷроиши зинда. дар он ҷо ҳам сурдҳои академӣ мешаванд, ҳам эстрадӣ, ҳам фольклорӣ. вақташ расид аку? бале расид. вақташ расид. барор мехоҳам ба ташаккур баргузор кардани консерт умуман ба эҷодиётат раҳмат. орзу дорам ки солҳои сол рӯи саҳна бошӣ, ҳамин хел самимӣ, ҳамин хел бо муҳаббати бузург ва мухлисона. ташаккур. хушомадӣ, саломат бош. саломат бошед. ташаккур.